дар ошонаи аввали чойхонаи миллӣ то имрӯз корҳои асосии сохтмонӣ ба анҷом расонда шуда мутахассисони бо таҷриба айни замон ба корҳои кафтергарӣ, васлу насби ноқилҳои барқӣ ва рангу бор машғуланд. масъулияти бунёди иншооти мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бунёдгар ба ӯҳда гирифта шудааст. беш аз 300 нафар сохтмончиёни ватанӣ ва хориҷӣ дар ду баҳс ба кор ҷалб гардида то имрӯз 80% корҳоро ба итмом расонданд. имрӯз сохтмончиён бо азму иродаи қавӣ меҳнат намуда бар он боваранд, ки то ҷашни 3000-солагии Ҳисор чойхонаи миллиро мавриди истифода супоранд. ба андешаи онҳо саҳм гузоштан дар корҳои созандагии як гӯшаи ватани худ шарафу ифтихор аст. ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурӣ ифтихор мекунам, ки насиб ба ман афтид, ки дар ҳамин иншооти бузург, ки назираш мумкин аст дар Осиёи миёна набошад, кор мекунем ҳамчун васлгари барқ ва ифтихор аз он дорем, ки оянда мумкин солҳо мегузаранд ва ҳамин иншоот ба хизмати мардум вогузор мешавад ва мардум аз ин баҳраванд мешаванд ва мо фахр мекунем, ки шояд ки як ҳиссаи меҳнати мо ҳам дар ҳамин иншоот расида бошад. чойхонаи миллӣ, ки аз рӯи лоиҳа паҳнояш васеъ ва ҳамагӣ бо баландии 43 метр сохта мешавад, дар бунёди он лавозимоти баландсифат истифода шуда истодааст. мутахассисон то имрӯз ба пуррагӣ оҳанхобониро дар ошонаи дуввум низ ба анҷом расонида корҳои болопӯши онро оғоз карданд. чойхонаи миллӣ аз ҷиҳати сатҳ ва сифат миёни кишварҳои Осиёи марказӣ ҷадидтарин лоиҳа ба шумор меравад. ошонаи дуюми чойхонаи миллӣ, ки баландии он 32 метрро ташкил медиҳад ва дар онда шакли харбузаро ба худ мегирад, барои 3500 ҷои нишаст дар ин ҷо шароит муҳайё карда мешавад. чойхонаи миллӣ дар доираи лоиҳаи боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Ҳисор бунёд меёбад. дар ондаи наздик сохтмони боғи фарҳангӣ фароғатӣ низ шурӯъ мегардад. масъулон мегӯянд, ки аз ҳама бештар ба сифати кор эътибори ҷиддӣ медиҳанд. ҳамин шаву рӯз ба 340 нафар коргар кор мекунад дар ду баҳс, яъне то 6 бегоҳ, як баҳс дуюм аз 6 бегоҳ бо то 12 шава мо кор кардем, ки ба сари баланд инро ба итмом расонем. 13 бригада кор кардааст. аз ин 7-тоаш аз хуҷанд, аз Исфара, аз Кони Бодом, зиёда аз 15 кас аз давлати Чин мебошад ва бо сари баланд ваъда карданд, ки ба итмом мерасонем. ягон хел дар ин масъала мо камбудӣ надорем. дар маҷмӯъ масоҳати боғ бо чойхонаи миллӣ 22 гектарро ташкил дода аз даромадгоҳи асосӣ, мавзеи фароғатӣ бо чархофалакҳо, макони калонсолон бо амфитеатр, роҳраву ҷойҳои сайру гашт бо фаввораҳо, майдончаҳои варзишӣ ва таваққуфгоҳҳои замонавӣ иборат мебошад. ба истифода супордани чойхонаи миллӣ дар арафаи ҷашни 3000-солагии Ҳисори Шодмон пешбинӣ гардидааст, ки мавриди баҳравардорӣ қарор гирифтани он барои аҳолӣ тӯҳфаи арзишманде аст. бунёди боғи фарҳангӣ фароғатӣ низ дар муддати начандон тӯлонӣ ба нақша гирифта шудааст. ин лоиҳа на танҳо ба сокинони ноҳияи Ҳисор, балки барои тамоми мардуми ҷумҳурӣ ва меҳмонон ҳамчун макони фароғату дилхушӣ хизматрасонӣ хоҳад кард.